Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Зӯр будасан сериалчи, зана? Бекор ба намебинам дия. Рассо сериало ёфта ёфта мебинед ту. Э, соат чанд шуд? Ҳа, ҷо мерид бо? Ҳозир баъди 2 соат ош рафтанам дар кор, айдан набарод. Кадом ош? Намерид ҳеҷ фаҳмдида? Ҳамход бевақт бевақт када мебид, ҳақиқат ман шабаш ки пойда хобам буда мемонад пеш дарба. Намерид ҷобе. Занак? Ҳа? Тӯҳмат накун, ман ягон бор бевақт омадагим не. Ҳар дафъа бевақт мебид шумо. Не, намерид ҳеҷ ҷо, бевақт мебид. Занак, ман ба вақт мебиём. Бевақт мебид. Ман постоянно ба вақт мебиём. Бевақт мебид ҳақиқат. Чӣ дурӯғ гуфтоси? Ис, як бор ис. Мана, гӯш кун. Ҳам ба вақт ахоб мехезӣ ку ту? А. Соат чанд ба мехезӣ? 5:30, 6 ба ман уже мехезам. 5:30, 6 саҳар ин ба вақта? Ҳа? Ама 5 саҳар мебиём, зана? Дидим чи ба вақт мебиём ман? Ман метонам соати 10 шаб, 11 шаб биём. Не, яъне занак хавотир мешавад. 5 саҳар ба вақт акар омдосиям фақат. Чӣ тӯҳмат мекунӣ, ман бевақт мебиёд гуфта. Ягон бор ҷош биёд 4 саҳар омдиги ман хавотир нашавам гуфта. Ба вақт. Занак! О, занак! Давай, дадаш. Инҷа биё. Бо маст шуда омдида? Ман ба гӯш кун. Мо пеш аз тӯя мо дадот се гуфтагӣ буд. Маст шуда набиё. Маст шуда меомдигӣ наметиҳам духтарама гуфта буда. Ман ҳамун гапҳои дадот ба назло алкаш шудам, фаҳмидия? Айби дадотем. Бо дадот се гуфтагӣ буд? Чӣ се гуфтагӣ буда? Ҳамун як дирам пул ёфта наметавонад гуфтагӣ будме? Ҳа. Ана ин пула бензанак. Ана ин пула дидозиме? Доллар қавина. Назло дадот ман ҳамин пул кор. Фаҳмидия? Ҳа, нақс кардид. Бо дадот се гуфтагиша медония? Бо чӣ се гуфтагӣ буда? Ҳамун бача ягон бор ту падарка наметавонад гуфтагӣ будме? Ҳа, Ҳа? гуфтагӣ буда. Магазинҳои местни эсиста а Москва амонат карго заказ кардам барои ту падарка оварда дод. Фаҳмидия? А Москва мешиканад нағалтон на чизи зӯраша. Соне на эстон. Бо дадот се гуфтагӣ буд? Бо се гуфтагӣ буда. Ҳамин шуд. Дига духтаро ки мегардад гуфтагӣ будми? Ҳа? Назло ҳамун дадот ман имрӯз якта духтара ёфта шинос шудам. Фаҳмидия? Ҳамаш айби дадот, назло гапҳои дадот ман ин корро кардосам. Бас, тоқатам тоқ шуд, фаҳмида? Мебарамам ман хонама, ҳамин рӯзи худаш. Бо дадот се гуфтагӣ буд гӯмми? Се гуфтагӣ буда. Занаша мездиги бача ва духтарам наметиҳам гуфтагӣ буд. Хе гуфтагӣ набуда? Э, ман точно шунидаги гуфтагӣ будам, эстар биё. Гуфтагӣ набуда. Акун назло дадот. Эстар биё ту. Дадош, ассалом. Ва алайкум, ва занак. Шумо нағзми, дурустми? Ту наомда овозатон биёд гӯ. Омди корхона ғала-ғала мешад. Ай секретутка ки? Занак, секретарка, секретарка. А, секретарка ми, секретутка ми, гӯед, вай ба пат-пат накунад, ма тиша мекунам. Ё шинос када монед, а инси ма немонад. А, ту намондме? Ҳа, не, немонд. Ма шумо энергетика овардам. А, Марко Поло будастме? Яъне сиёме. Нағзми? Ҳа, нағз, дадош, а дарси право омдосям гӯед. Ҳамихе дарсаш нағз, ма ҳамихе хурсанд, дадош. Мошин про метид ме? А дарси право ме? Ҳа. А, хайрат ҳамин женский группаҳо буромда туям хондаму монданде. Ганда хурсанд, дадош. Ҳа, тамом кун, худо хоҳад мошин дида мебироем, дида мебироем. Лекин я тута савол тиям, ме ҳа тубе? Ҳа, чӣ? Право бахондоси ку. Ҳа? Коробки чӣ автомат ки ё механик ки ёд гирифтӣ? Автомат? Автомат, на? Коробки автомат ба чанд педалаша? Дутта. Дутта педалаша, Ҳа, ҳа? дутта. Якташ чи, якташ чи? Якташ тормоз, якташ газ. Е, молодец, ёд гирифтаси, ҳа? Ҳа, дадош, ман ҳамаша медонам, ман ёд гирифтам уже. Ана бо якта савол, де гӯш кун. Агар ҳамин бурафтосагинда ҳамун дутта педала баробар зер кунӣ, зе мешавад? Дадош, ман ҳамаша хондагӣ, ҳамаша медонам. Дута педале як бора зер кунӣ, дагар мошин худаша худаш скриншот мекунад. Скриншот мекунад? Э, занак, агар вай дута педала як бора зер кунӣ, афчи хандида истодаги лабавой ба скриншот мешавад. Афтаги дига ҷо ба дарс бимерӣ. Скриншот будааст. Дадош, гӯед набошад, блокировка мекунад, мете мешавад ки. Так, Марко Поло. Зӯр наки энергетикаш. Баҳор ба қувват мешавад. Кими? Алло. Алло, ассалом, Хусрав ака, назми шумо, дурустми шумо? Ва алайкум ассалом. Ман келини Санҷарҷон, ошното ҳайко? Зани Санҷар, ҳа, ҳа. Шумо назми келин, дурустми? Худтон назми? Ҳа, наз, раҳмат. Ман якта чиза мепурсидаги де. Бемалол гап занед. Дина расо бевақт омданде, гуҷонда будид гу? Хони ҳамон ошном Хусраванда будам, гуфтам. Дина Санҷар бевақт рафт? Ҳа, бевақт омда. Ҳа, пеши ман бубуд, ҳаққонӣ ҳам. Чо кардтон то ин вақта? Мо вай, футбол дидем, футбол. Футбол ме? Ҳа, ҳа, футбол дида шидим гӯед, расо бозӣ нақс шуд. Футбол то 5 саҳара будаст ме, а? То 5 саҳара? Ҳа, то 5 саҳара футбол мебинад ме одам. Вай, ничья шуд, гӯед келин. Ничья шавад, вай дополнительное время додаам мегирад ку. Ва судяам вақташ васеъ будаст, гӯед дополнительное время додаам гирифт, додаам гирифт. Соат 5 саҳар шуд, рафт, бехабар мондем. То 5 саҳара шидим де. Набошад вай гарданашонада кавут кавут изо акҷо? Гарданаш би синекошай? Ҳа, кавут изо ҳай. Футбол бинад одам ҳама хеме из пайдо мекунад ме? Гарданаш би синяк? Ҳа, гарданаш би синека вая, вай, вай, гӯед, вай, ҳамин моментҳои зӯри футбол ба гӯед, хобаш бурда монде, гӯед. Хобаш бурда монд, голҳои пропускат накунад, гуфта, ман вай, хез гол шудааст, хез гол шудааст, як хел чимди карам, чинди карам гарданаше. Ҳамон синяк шуда монд, де. Точно шумо медидед? Ҳаққоне, хеле, хавотир нашавед. Не, не, ҳар хел ӯй накунед, ҳар хел ӯй накунед. Ҳа, майлаш набошад, мебахшид, агар зиқ кардагӣ бошам. Хуб, хуб, майлаш, хуб. Уф. Барои ошно чизеҳое намегӯям. Марази Санҷар бо мана пас давид сабте. Хеле хурсанд шудам. Инстаграмам ба сердечко, сердечко мондааст. Хе, гӯш кун, дугона. Чӣ хел ту паринё ки шинос мешӣ? Мана ту янда нағз дидагӣ тай. Ман ягонта бача ёфта наметавонам барои шинос шудан. Ҳам ту шинос мешаму, вай гум шуда мебуравад. Ман вообще нафаҳмидам, а пушти цен хел бошад? Медонӣ, чӯ ту парнат нест? Не. Гӯш кун, де, дугона, ҳозир ман мефаҳмонам, чӯ ту янда парнат нест. Например, ту обед бимерӣ, куҷо бимерӣ, зе мехӯрӣ? Ман ресторан бимерам, паста мехӯрам, стейк. Стейк? Ҳа? Ман ба, например, пирожки гирон тиёда мехӯрам, де? Фаҳмидоса? Сони, анҷомо ту акҷо мегирӣ? Универмаг, ягон бутики зӯр ё заказ мекунам. Ман а пушти панҷшанбе бозор анҷом мехарам, фаҳмидосими? Ё атуш анҷом мехарам. Гӯш кун бо. Например, хиёлот тува зе подарка кунад? Ман бигӯ ягон колечка, колечки сердечко дори, тилло, бриллиант дор. Ман ба як сол ба як бор бижутерия подарка кунад, ман мегирам. Фаҳмидосими? Сони, ту чӣ хел телефонҳо маъқул? Ина бенде, мананда дасти мана 12 Pro Max. Хиёлам ман ба 13 Pro Max подарка кунад. Ман ба манама хе кнопочни телефонам бас мекунад. Алло, гум шуд. Ако ту фаҳмидосими, чуно мананда парням ҳай, туанда нест. Ман нафаҳмидам. Гӯш кун, дугона. Ҳозир ман ту гап мегӯям, вай гапа аёдат набуро. Бачаҳо Духтари расходаш мӯл ба хушаш не, маъқул не, даркор не. Эконома сар кун, набошад, якта худат мемонӣ по жизни. Чо мекунӣ? Транспортная компания «Аманат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Аманат Логистикс».